таҳаввулоти бо суръати техникӣ ва рушди ақлнопазири технологияи муосир тақозо мекунад ки зиндагии башарият ҳамрадифи пешрафти илму навоварӣ бошад. агар ба гузории таърих назар афканем, 80-90 сол қабл инсон ва мушкилоти иҷтимоии ӯ танҳо дар маҷлису ибодатгоҳҳо ва муҳити оила муайян ва баррасӣ мегардид. бо ихтирои телевизион ва ба хидмати башарият гузаштани он, ин раванд куллан дегаргун шуд, зеро ин ҳамаро акнун телевизион ба уҳда гирифт. воқеан ҳамн ихтирои телевизион дар тақдири башарият як инқилоби бузург буд, ба гуфтаи коршиносон инқилоби нотакрор. агар назар кунем ба 5-6 сол ё ки 10 соли пеш, имрӯз телевизион хеле тараққӣ кардааст, хеле пешрафта аст. барои чӣ? барои ин ки аҳолӣ дастрас аст ба телевизион. формати HD барои мардум шинос аст. дар давоми ҳамин 1 сол 2 соле ки ба арзи ҳаштӣ намуд, ва гумон мекунам ки ин танҳо ба фоидаи кор аст. яъне ки барои сари вақт ба сифати баланд пешниҳод намудани барномаҳои телевизионӣ, ин худ як чӣ хеле ки гуфтам, як тақозои давру замон аст. бо рушди ҷомеа ва пешрафти илму технология, телевизион низ дар шаклу намо ва сатҳу сифати иттилоърасонӣ қабои пешрафтро ба бар кард. таҳаввулоти телевизион ба он овард ки расонидани иттилоъ дар шакли аксунавор бо василаҳои дақиқияташ баланд ва хеле шаффофу гуногунранг сурат гирад. таҳаввулоти телевизион дар кишвари мо низ аз талаботи ҷаҳони муосир бархурдор гашт. телевизионҳои тоҷик имрӯз ба як муваффақияте ноил гаштаанд. онҳо ба формати HD гузаштанд. албатта ин ба фикри ман ба манфиати кор аст, ба фоидаи кор аст. ба ин формат гузаштани телевизионҳо талаби замон аст, талаби давр аст. гумон мекунам ки дар асри 21 ки худ асри технологияи нав аст, рӯ овардан ба ин формат хеле муҳим аст ва зарур аст. бино ба маълумоти расмии айни замон дар тоҷикистон 9 шабакаи телевизиони давлатӣ ва 31 телевизиони ғайридавлатӣ мавҷуд мебошад. бо мурури замон ва пешрафти ҷомеа аз миёни 9 шабакаи телевизиони давлатӣ аллакай 6 тои он тариқи формати дақиқияташ баланд пахш шуда, ин раванд бо маром идома дорад. ҳам сифати барномаҳо хуб мешаванд, ҳам дастраси аҳолӣ ё ки тамошобин ба ин ё он барнома хубтар мегардад. ин мусбати кор аст. албатта аз ҷиҳати дигар шояд дар телевизион баъзе камбудиҳо бошад. ба назари ман ин кам будани барномаҳои муаллифӣ ки худи журналистон, худи рӯзноманигорон ин барномаҳоро бояд омода созанд ва чӣ хеле ки гуфтем ба ҳамин формати HD ки дар телевизионҳо ҳаст пешниҳод кунанд. агар ба таърихи мавҷудияти формати дақиқияташ баланд назар афканем, он аз солҳои 80-уми садаи гузашта сарчашма мегирад. дар телевизиони муосир ин формат хеле маъмул гашта, ҷомеаи кунунӣ низ тақозои чунин нави пахши барномаҳоро дорад. бозори серталаботи телевизиони муосир тақозо мекунад ки имрӯз ҳар як аксунавор ончунон шаффоф ва тоза бошад ки барои тамошобин хотирмон ва фаромӯшнашаванда бошад. ин талабот фақат дар формати дақиқияташ баланд аст, на дар ягон чизи дигар. имрӯз дар тоҷикистон гузариш ба пахши рақамӣ ва формати дақиқияташ баланд ва ё маъмулан HD дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон идома дошта, дар баробари шабакаҳои телевизиони тоҷикистон, Сафина, Варзиш, Синамо, Душанбе, ҳамакнун ягона шабакаи иттилоотии Тоҷикистон, Ҷаҳоннамо низ ба формати дақиқияташ баланд гузашт. бисёр хурсандиовар аст ки боз як шабакаи дигар ба пахши дақиқияташ баланд гузашт
ки ин ҳам бошад дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон ки зимни кушодашавии телевизионҳои варзиш, синемо ва васоити ахбори омма гуфта гузашта буданд, бояд тамоми шабакаҳои давлатии телевизион ва радиоӣ марҳила ба марҳила ба пахши дақиқаташ баланд гузаранд. Пахши дақиқаташ баланд аз ҷиҳати сифат ва навор ва ҳамчун садо нисбат ба пахши маъмулӣ бартариятҳои зиёд дорад. яъне агар дар он шумораи пикселҳое ки имрӯз тариқи стандарти маъмулӣ пахш мешаванд 5 маротиб зиёд мегарданд ки ин метавонанд барои боз ҳам дақиқтар намоиш додани навор ё кадр гӯем оварда мерасонад. шабакаи ҷаҳоннамо акнун бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба пахши формати дақиқияташ баланд ё худ HD гузашт. бо гузаштан ба ин формат акнун мо тасмим дорем ки барномаҳои худро боз ҳам бо сатҳу сифати баланд пешниҳоди бинандагон намоем. техникае ки барои гузариш ба ин формат мо дастрас кардем аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон мебошад. минбаъд шабакаи иттилоотии ҷаҳоннаморо тариқи пахши рақамӣ яъне DVB-T2 метавонед тамошо кунед. инчунин мо тасмим дорем ки ба наздикӣ пахши барномаҳоро тариқи моҳвора низ бо ин формат манзури бинандагон созем. хуб ҳамаи шабакаҳои телевизионӣ ки дар кишвар фаъолият мекунад як самти муайян ва хосии фаъолияти худро дорад ва дар ин самт шабакаи иттилоотии ҷаҳоннаморо метавон махсус зикр намуд ки ин шабака махсус барои пахши иттилооти ҳам хислати дохилӣ дошта ва ҳам хислати бурунмарзӣ дошта сафарбар мешавад. зеро ки ба истилоҳи ҳар он касе ки иттилоотро дар даст дорад, иттилооти ҷаҳониро ӯ ҷаҳонро идора мекунад. аз ин ро барои идораи давлатӣ доштани иттилооти дохилии давлатӣ ва иттилооте ки барои давлатдории мо муҳим аст хеле зарур мебошад. аз ин ро дар ин самт фаъолияти телевизиони ҷаҳоннамо хеле густурда мебошад ва шабонарӯзӣ иттилооти хеле васеъро атрофи масоили гуногуни байналмилалӣ ва дохилӣ пахш мекунад ки як фазои холигии иттилоотиро дар шароити давлатдории мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад ки пур намояд. пешрафти рӯзафзуни технологияи коммуникатсионӣ ва таҷрибаи ҷаҳонӣ имрӯза нишон медиҳад ки бо истифода аз чунин имкониятҳо ба сифати баланди таҳия ва пахши барномаҳо сари вақт ба аҳолӣ расонидани иттилооти зарурӣ, инчунин сарфаи вақт, маблағу восита аз ҷумла қувваи барқ ки барои мо хеле муҳим аст, ноил шудан мумкин аст. телевизион ҳамчун яке аз василаҳои муқтадири таъсиррасонӣ ба афкори ҷомеа мақоми хоса дошта дар баробари дигар вазифаҳояш метавонад дар огоҳонидан ва пешгирӣ кардани хатарҳои ҷаҳони муосир нақши муассир ва созанда дошта бошад. гузариш ба формати дақиқияташ баланд аз як сӯ пешравии нотакрори соҳаи телевизион бошад, аз сӯи дигар таваҷҷӯҳи тамошобин ва бархурдор будани он аз чунин шабакаҳое аз нигоҳи пахшу фарогирии мавҷ босифат низому тартиби худро дорад. имрӯзҳо аксари аҳолии кишвар, хосатан сокинони шаҳрҳои калони ҷумҳурӣ, шабакаҳои телевизиониро тариқи мавҷқабулкунакҳои параболӣ дастрас мекунанд ки ин низом дар кишвари мо хеле маъмул аст. насби мавҷқабулкунакҳои параболӣ дар болои бинову иншоотҳои истиқомативу маишӣ монанди як анбӯҳи ҷангалзор аст, вале имрӯз нишондодҳои илми меъмории муосир тақозо мекунад ки дигар дар болои биноҳо мавҷқабулкунакҳои параболӣ насб нашавад. агар ба болои бомҳои биноҳои истиқоматии шаҳри Душанбе назар афканем, насби бенизоми мавҷқабулкунакҳои параболӣ ба ҳусни бино ва намои он таъсири манфӣ гузоштааст. нишондодҳои илмии меъморӣ тақозо мекунад ки насби бетартибонаи мавҷқабулкунакҳои параболӣ хилофи меъёрҳои муосири шаҳрсозӣ, хосатан дар биноҳои сохти садаи 20 ё худ биноҳои бунёдшуда дар солҳои пеш аз истиқлолият хеле паёмадҳои манфӣ дорад. дар воқеъ солҳои охир худсарона гузоштани қабулкунакҳои параболӣ дар болои бомҳои биноҳои баландошона ба ҳукми анъана омадааст. ин намои бино ва ба умуман ба ҳусни бино таъсири манфӣ мерасонад, симои онро коҳиш медиҳад ва аз тарафи дигар худсарона гузоштани қабулкунакҳои параболӣ ба бомпӯши бино осеб мерасонад.
таҷрибаи кишварҳои пешрафтаи дунё тақозо мекунад ки ҳамакнун мавҷқабулкунакҳои параболе аз тори бому танаи бино ва пешайвони хонаҳои баландошёна барчида сокинони шаҳрҳои калони кишвар аз хизматрасонии босифати телевизионҳои ноқилӣ ё телевизиони бисёршабакавӣ истифода кунанд. аз се усули хизматрасонии телевизионӣ таҷрибаи телевизиони бисёршабакавӣ дар кишварҳои ҷаҳон хеле рушд карда ва манфиатнок аст. оё намешавад ин таҷриба дар тоҷикистон хосатан дар шаҳри душанбе амалӣ шавад? айни замон ҷамъият сомик шудаи телерадиоком барои дастрас ва босифати баланд дастрас намудани телевизионҳои тиҷоратӣ ва телевизионҳои дохилӣ ба аҳолӣ лоиҳаи мавҷи сомонро барои пахши телевизиони бисёршабакавӣ татбиқ намуда истодааст ки ин лоиҳа дар стандарти DBT2 яъне дар пахши рақамӣ амалӣ карда мешаванд ва аҳолӣ метавонанд ки бо насби антеннаҳои оддӣ ё муқаррарии хонагӣ ин шабакаҳоро дастрас намудад бо сифати баланд дар пахши рақамӣ тамошо намоянд. рӯйкоромадани телевизиони бисёршабакавии мавҷи сомон дар пахши заминии рақамӣ бо стандарти DVB-T2 имкон медиҳад ки сокинони пойтахт ва минбаъд истиқоматкунандагони дигар шаҳру навоҳӣ аз хизматрасонии босифату самараноки ин шабака истифода кунанд. мутахассисону коршиносони соҳа имрӯз бар он назаранд ки телевизиони бисёршабакавӣ дар таҷрибаи ҷаҳонӣ падидаи нав нест ва он имконоти васеъро барои тамошобинон дар самти дастрасӣ ба шабакаҳои телевизионӣ фароҳам месозад. дар ҳамин ҳол гуфта мешавад ки ин раванд бояд дар ҷомеаи кунунии мо ҳам мавриди амал қарор дошта бошад. бе насби ин антеннаҳо яъне бо ҳам дастрас ба аҳолӣ бо антеннаҳои нисбатан арзонтар ҳам дар пахши заминӣ метавонанд шабакаҳои телевизиониро аз мавҷи сомон қабул намоянд. дар дигар давлатҳои мутамаддин кайҳо пайдо шудаанд ва ин албатта ҷиҳати хубии худро дорад. ҷиҳати хубияш дар он аст ки мардум метавонад аз рӯи ин телевизионҳо он барномаҳое ки тарҳрезӣ мешаванд ба сифати баланд яъне тамошо кунанд. ба тоҷикистон омадани моам инам худаш як тақозои давр аст, як хоҳиш аст, як талаботе ҳаст ки имрӯз мардум шояд ба он ниёз дошта бошанд. телевизион ҳамчун минбари ифодаи мақсаду маром ва ормонҳои миллӣ барои аҳли фарҳангу ҳунар ва илму адаб даргоҳест ки масъулияти зиёд талаб мекунад. дар замони таҳаввулоти босуръати ҷаҳони муосир ва тезидуншавии зиддиятҳои геополитикӣ ахбор ва гузоришҳои телевизиониву радиоӣ ҳамчун воситаи муҳими таъсиргузории сиёсӣ барои таъмини амнияти давлатҳо нақши калидӣ доранд. шабакаи ҷаҳоннамо ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар рӯи кор омадааст ҳамакнун дар таҳия ва пахши барномаҳои таҳлилӣ инчунин пешниҳоди ахбор бо забонҳои русӣ, англисӣ ва дигар забонҳои хориҷӣ бо формати дақиқияташ баланд ва муваффақиятҳои навбанав ноил хоҳад шуд.